ассалому алайкум. пеш аз он ки оиди ин мавзӯъ суҳбат кунем, ман як хоҳиш доштам ки ҳамин дар оянда оиди кадом мавзӯъ иллатҳо суҳбат кардан шумо фикри худтонро менависед комментарияда, барои он ки беҳтарин тавсияҳо, беҳтарин пешниҳодҳоро гузаштагони ҳамин тибби мо кардагианд. барои ҳамин ман кӯшиш мекардам ки оиди ҳамин мавзӯе ки шумо пешниҳод мекунед, ман беҳтарин маводҳоро ҷамъоварӣ карда пешниҳоди шумо кунам. ҳозир мавзӯи ҳозираи мо оиди фалаҷ мебошад. фалаҷ тарзи дурусти талаффузи ин калима аз арабӣ фолиҷ аст. ин суст ва беҳаракат мондани як нимаи бадан аст, аз сар то по дар тӯл. яъне бо кадом сабаб ҳамин иллат пайдо мешавад? сабаби ин рехта шудани моддаи сарди тари кӯҳнашуда ба саргаи асабҳои он нимаи бадан дар мағзи сар аст. агар ба ибораи дигар гӯем, моддаи ин хилти тари балғамӣ мебошад. гоҳ ин беморӣ аз ғалабаи хун низ ҳодис мешавад, бинобар фишурдани он мабдаи асабҳоро дар мағзи сар. пас чӣ бояд кард? гӯшти фохтакро, манам фохтак чунин паррандае мебошад монанд ба мусича. гӯшти ҳамин фохтакро пухта бо шӯрбояш хӯрдан фалаҷро давои хуб мешавад. ҳар рӯз 5 грамм гули санҷидро куфта бо чой хӯрдан иллатҳоеро ки вобаста ба майнаанд монанди фалаҷ шифо мебахшад. мурчро куфта бо оби барги зуф хӯрдан ба таври доимӣ фалаҷро шифо мебахшад. агар аҳамият дода бошед, манам барги зуфро мо дар бисёр ҳамин иллатҳо пешниҳод кардагем. гӯшти намаккардаи хорпӯшро маҳин пухта бо асал хӯрдан фалаҷро шифо мебахшад. ҳамчунин пӯсти хорпӯшро сӯхта бо шароб агар биошомем фалаҷро давост. гӯшти заргӯшро чунин кабоб кардан лозим. онро дар байни гил, яъне ҳамин лой ё дар латтаи тар печонида дар қури оташ барои пухтан гур кардан дар кор. баъди пухтан онро бо оби туршмазза, яъне обе ки аз чизҳои гуногуни туруш барои хӯриш тартиб дода шудааст, хӯрдан фалаҷро наф дорад. 10 грамм ёночқаи зардак, бедаъм мегӯям ина, дар об ҷӯшонида он обро нӯшидан фалаҷро сиҳат мебахшад. ҳар рӯз 10 грамм решаи савсани кӯҳиро дар об ҷӯшонида он обро бо камтар асал нӯшидан имкон медиҳад то аз фалаҷ наҷот ёфт. хӯрдани сир бо риояи фасли сол, мизоҷ ва дар ҳадди эътидол, хусусан бо сирко барои иллати фалаҷ наф дорад. ҳар рӯз 10 грамм чойкаҳаки сурхшохи хушкро куфта бо оби сард нӯшидан фалаҷро дафт мекунад. нефтро ба узвҳои фалаҷзада молидан шифо мебахшад. ҳар рӯз аз куфтаи хардал, рӯсиқати гарчица мегӯянд, 10 грамм хӯрдан аз бемории фалаҷ наҷот ёфтан имкон дорад, агар ин аз сардӣ бошад. испанди тарро дар оташ гарм карда тез тез гузошта бастан барои фалаҷ даво мешавад. ҳамчунин ман ҳамин испанде гуфтем, ҳар рӯз ҳамин хӯрдан 5 грамм ҳамин испанд фалаҷро даво мешавад. дигар асал 1 вазн ва об 6 вазн. фарз кардем агар мо асал 100 грамм гирем, оба 600 грамм гирифтан дар кор. яъне асал 1 вазн ва об 6 вазн ҳардуро якҷо ҷӯшонидан дар кор то нисфаш бимонад. баъд аз оташ гирифта шахси фалаҷбуда ҳар рӯз ба қадри бардошт биошомад, яъне ба он қадре ки метавонад ҳаминро ошомидан, фалаҷро давои хубест. боқӣ дар амони худованд бошед.